Herhangi usul. Гидай, давай, быстрее. Быстрее. Лошадь. Tamam, все. О, паспорт добил, tamam. Причина там, все. Herhangi usul. برادرای عزیز 75,000 شید 1000 آمد به همتون اینا دمار گاسی اینا ماشینی که دست میبرنشه 1000 آمد کلان اوب شیسوم 75,000 رو باشید 1000 آمد کلان همتون خرید قبول گردونا هر سخنی خوب هر سخنی بدن الله نگهبان باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یک بار دیگه برادرای عزیز ان شاء الله خوب هستین. خداوند جای دودرک مونږ بهشت جاویدان نصیبش بگردونه. باور کنیم به حد برای دودرک زیخ شیدم. وقتی که درون مرگ درون تو هم درون بگیم لبلیج به تو هم ماشا گرفتیم مثلا کفن کردیم چی کردیم به حد کودک خشروه که بگیم خندان رو های خداوند جوش جنت بگردونه. بعداً یک سخن گفتنیم یک 3-4 سخن برای بعضی بیناموس هایی که نوجوان مردایی که زنگ زدن مادر او را 3-4 زبارش یک خواب کردم سلیش که بعد گذردن اقی پدروید که همی گاب میزنی ای اقی پدر چه خیلی همی گودک امروز ای دنیا رفت فردا پگای من تا میریم در نزد خداوند اقی پدرو هر یک تد به این کارو جواب میتین. به ناموسای بدبخت اوخه گرنی باشین من نخ گپی کلون سلوای کلون میگم کدومت اقی پدری که نمیخواد نه مادر رو اونو برام دو مادری که اخیر وقت او شب مثلا برادرش ای دنیا گذاشته بیشم فرداش مادرمون چه خیلی گفتن کو زنگ زدن گفتن که کارتای خطا ای بلاگر ای خیلی ای اقی پدر اینا نمری ما
любой оқи падарет ки ма дар хусумат дорӣ занг биза оқи падар мехези сини ӯ гап мезанӣ оқи чет гуфт изонакаш да имрӯз гуфт чӣ кори накард ки хуб карда гуфт беномус ту номус надорӣ ки ҳам зан тра чӣ гуфт оқи падар мардак бош ма дар москваям дур нестам биё рӯ ба рӯ вомехӯрам дар любой ҷо не ки тари беномусита на ки як тата нордагитон занг зан сразу кишти медонист ки лицот мебура дар ютуб кишти гирехти оқи падара пишти экран зурӣ бибра рӯ паронихе гап занем баъд мебинем зуритона ба ҳам хотир бо мегӯм дар ягон зоти инсон кор надорум аллоҳ шоҳида ҳамин хабар хаб кардам уже слишки меёд ҳамун косаи сабр уже гузарондем худованд шоҳида аиспас инами кадомет ки немтай мелезид мекунӣ сурата ёфтам ҳамата видео мекунам ина ма гуфтам гап ма даславам ҷавоб метам ки любой зота нехе лезид мекунӣ сурата мебурам баъд мебинам дар ҷо чӣ хел ҷавоб метиҳӣ дар байни авлодо дар байни гераклику дар байни семият баъд мебинам чӣ хел ҷавоб метиҳӣ дар қубеш хонам чӣ хел ҷавоб метиҳин ки ай пишти экран шумо мардем биёен қати ма як бор во бихӯрен любой точка бигем ма ба ҳам ҷора миём рост оқи падарӣ накунен дар ҳар ҷо ахурат накунен мард ҳамун мардие ки рӯ ба рӯ гап мезана лишна ма унаму инсоне ки дар комент ҳақурат мекунен ҳама барои ма зан ҳастем ина номер мардонавор занг биза ма дар фалон ҷо фалон ки гап мезанем ман ягум гап несту шери нарӣ не ки мисли зан ҳақурат мекунӣ ту значи зан ҳастӣ ки ай пишти экран зурӣ мекунӣ камтарак асабӣ шидагим ки ҳам модар хела гирья кард ки барои ҳамин чиз ӯ занг мезана хита нишон бите духтараш бардошта ку хита мо зангирӣ мора намегирин оқи падар дар хонатон барои як қанд пайгай ту киҷо зангирӣ ту қа сумдор мешидӣ оқи падар ғарибӣ намеомадӣ ту сумдор мешидӣ оқи падар ғарибӣ намеомадӣ мерафтӣ дар ҳамон ватан кайф карда мегаштӣ оқи падар янги маорӣ барои зиндагӣ шида барои 2 сум пул шида ҳамин ғарибӣ омадаги бо занг мезанем мегӯем ки матра зани диюм мегирам матраи хелӣ мегирам бадбахто аису пас ба аллоҳ қасам як модара як хоҳара як бароянам нами лишни гап мезанем ба худо қасам пешакӣ мегӯм чунки мора видеовизов кардан скриншот чон кунен ё запис чон кунен рӯй кунен ҳамаша дар ютуб мепартон баъса дига хаб кардан оқи падарӣ ай пишти экран зуритона ҳамата рӯи экран мебуронам аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад боз ҳам мегӯм миннатдорам ай ҳамун бародарое ки дастгирӣ мекунен суханои хуб менависен падешка мекунен аллоҳ ҳама вақт баракатон бида худованд аида бо зиёд дар коротон баракат насиб гардонад ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.